ассалому алайкум бинандагони гироми. Нашри муфассали барнома ахборро бо муҳимтарин хабарҳои рӯз манзури шумо мегардонем. 16 октябр асосидори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо истифода аз ҳуқуқи конститутсионии худ дар асоси принсипи инсондӯстонаи қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон ва ба муносибати 25-умин солгарди қабули конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи афвро барои баррасӣ ба маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод карданд. дар лоиҳаи қонуни мазкур аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ва ҷазо озод намудани шахсоне ки парвандаҳои ҷиноятӣ нисбат ба онҳо дар баррасии мақомоти таҳқиқ, тафтишоти пешакӣ ё судҳо қарор дорад ё дар асоси ҳукми судҳо адои ҷазо карда истоданд пешбинӣ гардидааст. мувофиқи маълумоти пешакии қонун дар бораи аф ба зиёда аз 20 000 нафар гумонбаршудагон, айбдоршавандагон, судшавандаҳо ва маҳкумшудагон татбиқ мегардад. аз ҷумла зиёда аз 7 000 нафар аз адои ҷазо аз муассисаҳои иҷрои ҷазо озод гардиданд, беш аз 5 000 нафар аз ҷазоҳои дигари ба ҷазои маҳрум сохтан аз ҷазои ба озодӣ алоқаманд набуда озод карда мешаванд. нисбат ба маҳкумшудагони зиёд муҳлати адои ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ кам карда мешавад. қонуни мазкур инчунин нисбати зиёда аз 2000 шахсоне ки парвандаҳои ҷиноятии онҳо дар баррасии мақомоти таҳқиқ, тафтишоти пешакӣ ё судҳо қарор доранд татбиқ карда мешавад. мувофиқи моддаи 1 лоиҳаи қонун аз адои ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ новобаста аз муҳлати ҷазои таъиншуда ва аз адои ҷазоҳои дигари бо маҳрум сохтан аз озодӣ алоқаманд набуда маҳкумшудагони зерин озод карда мешаванд. занон, ноболиғон, мардони аз синни 55 боло, майюбони гурӯҳҳои 1, 2 ва 3, инчунин шахсони гирифтори бемориҳои омоси бадсифати марҳилаи 4 ва гурӯҳи клиникии 4 аз рӯи таснифи байналмилалӣ бо омоси бадсифати бофтаҳои лимфоидӣ ва хунофар, сели узвҳои нафас ва пошхӯрдаи шадиди шуш, бемории ишемиявии дил, стенокардияи фаъолияти ҷисмонии гурӯҳҳои 3 ва 4 мансуб дониста шуда. инчунин ҷанги бузурги ватанӣ ва шахсони ба онҳо баробар шуда, иштирокчони амалиёти ҷангӣ дар ҳудуди давлатҳои дигар, шахсоне ки бар асари фалокати нерӯҳои барқи атомии Чернобил зарар диданд, шахсоне ки мукофотҳои давлатӣ доранд ва шаҳрвандони хориҷӣ. дар баробари ин мувофиқи талаботи моддаи 2 лоиҳа шахсоне ки аз беэҳтиётӣ ҷиноят судир намуданд новобаста аз намуди ҷазо аз адои ҷазо пурра озод карда мешаванд. яке аз фарқиятҳои лоиҳаи пешниҳодшуда аз қонунҳои авфи пеш қабул гардида аз он иборат аст ки шумораи шахсоне ки тибқи он аз адои ҷазо озод карда мешаванд зиёд мебошад. аз ҷумла занҳое ки барои содир намудани ҷиноятҳои махсусан вазнин маҳкум гардида амалан зиёда аз 12 сол ҷазои маҳрум сохтан аз озодиро адо намуданд, мардони синнашон аз 70 боло ба истиснои онҳое ки баъзе ҷиноятҳои махсусан вазнин содир намуданд, шахсоне ки барои гирифтан ё додани пора ба маблағи то 10 000 сомонӣ маҳкум шуданд, шаҳрвандони хориҷӣ ки ҷиноятҳои дар сархати 10 моддаи 3 пешбинӣ гардидаро содир намуданд, новобаста аз маҳдудиятҳои дар дигар моддаҳои ҳамин қонун пешбинӣ гардида аз адои ҷазо пурра озод карда мешаванд. инчунин аз ҷазо ё адои ҷазо озод намудани маҳкумшудагоне ки иҷрои ҳукм нисбат ба онҳо мавқуф гузошта шудааст ё ҷазо шартан татбиқ карда нашудааст ё аз адои ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ шартан пеш аз муҳлат озод шуданд ё ҷазоро дар колонияҳои ислоҳии сукунат адо карда истоданд ё ба дигар ҷазоҳои бо маҳрум сохтан аз озодӣ алоқаманд набуда маҳкум шудан низ пешбинӣ мегардад. қобили зикр аст ки амали қонуни мазкур пеш аз ҳама нисбат ба онҳое ки татбиқ карда мешавад ки бори аввал ҷиноятҳои начандон вазнин ва ҷиноятҳои дараҷаи миёна содир карданд ё аз беэҳтиётӣ ҷиноят содир намуданд. аз ҷумла мувофиқи талаботи моддаи 4 лоиҳа шахсоне ки бори аввал барои содир намудани ҷиноятҳои дараҷаи начандон вазнин ва дараҷаи миёна маҳкум шуданд аз адои ҷазо пурра озод карда мешаванд.
ҳамзамон бо ин шахсоне ки барои содир намудани ҷиноятҳои вазнин маҳкум шуданд аз 3-2 ҳиссаи муҳлати ҷазоро адо карданд ё барои содир намудани ҷинояти махсусан вазнин маҳкум шуданд аз 4-3 ҳиссаи муҳлати ҷазоро дар ҷойҳои маҳрум сохтан аз озодӣ адо карданд аз адои ҷазои боқимонда озод карда мешаванд. мутобиқи талаботи моддаи 5 маҳкумшудагоне ки барои содир кардани ҷиноятҳои вазнин ё махсусан вазнин ба муҳлати зиёда аз 15 сол маҳкум шуда то мавриди амал қарор додани қонуни мазкур воқеан 15 соли ҷазои маҳрумӣ аз озодиро адо намуданд ва муҳлати адонагардидаи ҷазои маҳрумӣ аз озодӣ нисбаташон то 3 сол мондааст, новобаста аз маҳдудиятҳо ва манъкуниҳои дар қонуни мазкур пешбинӣ гардида аз адои ҷазо озод карда мешаванд. бо мақсади ҳифзи ҳуқуқҳои ҷабрдидагон амали қонуни мазкур нисбат ба шахсоне ки ҷиноятҳои дар қисмҳои 3 ва 4 моддаҳои 245, 246, 247 ва моддаҳои 253 ва 257 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ гардидаро содир карданд ба шарте татбиқ карда мешавад ки онҳо зарари моддӣ ба ҷабрдидагон расонидашонро пурра барқарор карда бошанд. мутобиқи моддаи 6 шахсони дар моддаи 1 лоиҳа зикр гардида инчунин шахсони аз беэҳтиётӣ ҷиноят содир карда ва шахсони бори аввал ҷиноятҳои начандон вазнин ва дараҷаи миёна содир намуда аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод карда мешаванд. дар моддаи 7 кам кардани муҳлати адонагардидаи ҷазои маҳрум сохтан аз озодии шахсоне ки амали моддаҳои 1, 2, бандҳои 6, 7 ва 10, моддаи 3, моддаҳои 4 ва 5 нисбати онҳо татбиқ намегарданд ба таври зерин пешбинӣ шудааст. ҷазои маҳкумшудагоне ки барои содир кардани ҷиноят аз беэҳтиётӣ нисбат ба онҳо ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ таъин карда шудааст ё барои содир намудани ҷиноятҳои начандон вазнин дар дараҷаи миёна ва маҳкум гардиданд аз 2-1 ҳисса. ҷазои маҳкумшудагоне ки барои содир намудани ҷиноятҳои вазнин маҳкум гардиданд аз 3-1 ҳисса. ҷазои маҳкумшудагони барои содир намудани ҷиноятҳои махсусан вазнин маҳкум карда шуданд аз 4-1 ҳисса. дар лоиҳаи як қатор ҳолатҳое низ нишон дода шуданд ки татбиқи қонунро нисбат ба баъзе шахсон маҳдуд мегардонад. аз ҷумла дар моддаи 8 доираи шахсоне ки қонун дар бораи афв нисбат ба онҳо татбиқ намегардад нишон дода шудааст. ба ин гурӯҳ ба истиснои занон ва ноболиғон шахсоне дохил мешаванд ки ҷиноятҳои хавфнокияшон зиёдро содир намуда бо моддаҳои 104 қисми 3 моддаи 110 моддаҳои 130, 131, 138, 139, 143, 1, 179, 179, 1, 179, 2, 179, 3, 185, 186, 187, 188, 189, қисми 4 моддаи 200, банди В, қисми 2 ва қисми 3 моддаи 237, қисми 4 моддаи 248, қисмҳои 3 ва 4 моддаи 249, қисмҳои 3 ва 4 моддаи 250, моддаҳои 305, 310, 313, 328, 331, 332, моддаи 365, моддаи 395, 405 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ маҳкум гардиданд. ҳамзамон нисбат ба шахсоне ки ба ҷазои якумра маҳрум сохтан аз озодӣ маҳкум шуданд инчунин шахсоне ки нисбат ба онҳо ҷазои қатл ба ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ иваз карда шудааст ва шахсоне ки дар маҳалли адои ҷазо ҷиноят содир карданд амали ин қонун татбиқ карда намешавад. мувофиқи талаботи моддаи 9 нисбат ба шахсоне ки барои содир намудани ҷиноятҳои пешбинӣ намудаи моддаи 104 қисми 2 моддаи 109 қисми 3 моддаи 110 моддаи 122 қисмҳои 2 ва 3 моддаи 125 моддаҳои 130 131 қисми 3 моддаи 131 моддаҳои 137 138 139 қисми 2 моддаи 141 қисми 2 моддаи 142 қисми 2 моддаи 142 1 моддаи 143 1 қисмҳои 2 ва 3 моддаи 167 моддаҳои 179 179 1 179 2 179 3 181 қисмҳои 3 ва 4 моддаи 184 қисмҳои 4 ва 5 моддаи 184 1 қисмҳои 3 ва 4 моддаи 184 2 қисмҳои 3 ва 4 моддаи 184 3 моддаҳои 184 4 185 189 193 195 196 199 қисми 4 моддаи 200
قسم 4 ماده 201 قسم 3 ماده 202 قسم 3 ماده 202 1 قسم 3 ماده 202 2 قسم 3 ماده 203 قسم 4 ماده 204 قسم 2 ماده 205 قسم های 3 4 و 5 ماده 212 قسم 3 ماده 237 قسم 4 ماده 244 قسم های 3 و 4 ماده 248 ماده های 249 250 قسم 3 ماده 252 قسم های 2 3 و 4 ماده 289 ماده های 307 307 1 307 2 قسم 1 ماده 307 3 ماده های 307 4 308 309 310 313 قسم 3 ماده 314 قسم 4 ماده 319 اگر مبلغ پوره از 10,000 سومونی زیاد باشد قسم 2 ماده 320 اگر مبلغ پوره از 10,000 سومونی زیاد باشد ماده های 328 329 330 331 332 قسم 3 ماده 335 قسم 2 ماده 335 1 قسم 2 ماده 338 1 ماده 340 ماده 347 اگر خبر دادن درباره جنایت یا پنهان داشتن آن با جنایت‌های خصوصیت تروریستی و اکستریمیستی داشته اینچنین جنایت‌ها با مقابل اساس‌های ساخت کانستیتوسیونی و امنیت دولت وابسته باشد قسم‌های 2 و 3 ماده‌های 356 ماده 365 قسم 2 ماده 368 قسم های 2 و 3 ماده 369 قسم های 2 و 3 ماده 370 ماده های 374 375 ماده های 382 385 قسم 4 ماده 386 قسم 4 ماده 391 ماده های 393 395 405 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان محکوم گردیدند عمل ماده های 1 2 4 و 6 همین قانون تطبیق نمی شوند. نسبت به این شخصان ماده 7 تطبیق می گردد و مهلت ادای جزای آنها کم کرده می شود. در قانون ذکر گردیده به مسئله زنان و نابالغان دقت مخصوص داده شده است. تنها نسبت به آن زنانی که و نابالغانی که جنایت های پیش بینی نموده ماده های 104 قسم 3 ماده 138 قسم های 3 و 4 ماده 139 ماده های 179 179 1 179 2 179 3 307 307 1 307 2 قسم 1 ماده 307 3 ماده های 307 4 308 309 310 395 405 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان را صادر نمودند یا آنها برای صادر کردن جنایت های در قسم 4 ماده 245 قسم 4 ماده 246 و قسم 4 ماده 247 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پیش بینی نگردیدند محکوم شدند ضرر مادی رسانیده شده را پورا تلافی نکردند اگر اندازه ضرر تلافی نگردیده زیاده از 100,000 سومونی باشد ماده های 1 و 6 قانون مذکور تطبیق کرده نمی شود. قانون مذکور نسبت به شخصانی که تا مورد عمل قرار دادن آن جنایت صادر کردند یا از جانب مقامات تحقیق و تفتیش پیشکی به جوابگری جنایتی کشیده شدند یا پرونده جنایتی نسبت به آنها در سودها مورد بررسی قرار دارد یا از جانب سودهای جمهوری تاجیکستان محکوم شدند اینچنین نسبت به شخصانی که از جانب سودهای دولت‌های خارجی محکوم شده برای منبعد ادا نمودن جزا به تاجیکستان آورده شدند تطبیق می‌گردد. در ماده 12 نامگوی مقامات و مؤسسه‌هایی که اجرای قانون مذکور به ذمه آنها گذاشته شده است و ترتیب تطبیق آن به طور مشخص نشان داده شده است. قانون مذکور از طرف مقامات یا مؤسسه‌ها تطبیق کرده می‌شوند که پرونده یا مواد در بررسی آنها قرار دارد یا محکوم شده در این مؤسسه‌ها ادای جزا می‌نماید. در وقت بررسی مواد یا پرونده عاید به تطبیق عفو در سودها اشتراک پروکورور حتمی است. مقامات تحقیق و تفتیش پیشکی فرماندهان قسم‌های حربی و مؤسسه‌های اجرای جزای جنایتی سرریاست اجرای جزای جنایتی وزارت عدلیه جمهوری تاجیکستان قانون مذکور را با رضایت پروکورور تطبیق می‌کند. قرار درباره تطبیق عفو نسبت به شخصانی که در کوفتوکو قرار دارند به دعوت و گرفتن رضایت آنها قبول کرده می شود. این حالت چنین شخصان را از حقوقی در آینده شکایت نمودن از بالای قرار یا تعیینات محروم نمی سازد. همزمان با این ذکر کردن ضرور است که تطبیق قانون مذکور داغ سودی شخص را نمی بردارد و شخصان موافق قانون مذکور عفو شده از جزای علاوگی و برقرار نمودن توان ضرر مادی که در نتیجه صادر نمودن جنایت رسانیدن آزاد کردن نمی شوند.
مطابق ماده 20 لایحه مقامات دخلدار وظیفه دارند که اجرای قانون مذکور را دوام 2 ماه تامین نموده بعداً در خصوص اجرای آن به پرزیدنت جمهوری تاجیکستان معلومات دهند. با اقدام بزرگ و بشردوستانه اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با مناسبت 25مین سالگرد قبول کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان لایحه قانون جمهوری تاجیکستان درباره عفو برای بررسی به مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان پیشنهاد کرده شد. این نوبت در زمینه سیاست انسان دوستانه و مردم پرورانه پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان قانون درباره عفو بعد مورد اجرا قرار گرفتنش نسبت زیاده از 20,000 نفر گمانبر شدگان، عیبدار شوندگان، سودشونده ها و محکوم شدگان تطبیق می گردد که در تاریخ صاحب استقلالی تاجیکستان عفو بی‌نظیر یا خود اطلاعی است. خاطر از آن باید کرد که در دوران صاحب استقلالی 14 مراتبه دیگر محض با تشبث بی‌واسطه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان قانون عفو در تاجیکستان قبول گردیده و تطبیق شده است و زیاده از 120,000 نفر به آزادی برآمده و از جوابگری جنایتی آزاد کرده شدند. با شرافت این تشبث انسان دوستانه سرور دولت بعد مورد اجرا قرار گرفتن قانون عفو شادی و نشاط در زیاده از 20,000 خانواده گردیده زندگی آنها رنگ دیگر خواهد گرفت. ساکنان کسب و کار گوناگون مملکت از جانب اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای بررسی به مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان پیشنهاد شدن قانون جمهوری تاجیکستان درباره عفو را اقدامی بزرگ و بی‌نظیر بشردوستانه و غمخواری و توجه زیاد نسبت به مردم می‌دانند. لایحه قانون درباره عفو که با تشبث اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت محترم جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان همچنین یک تشبث بزرگ پیشنهاد شده است. در شرایط امروز در حقیقت یک رسالت، یک وظیفه خیلی بزرگ را ادا خواهد کرد. قبل از همه این قانون عفو بعد از به تصویب رسیدن یک رسالت بسیار بزرگ اجتماعی را راه اندازی می نماید، به خاطری که در گذشته و در امروز هم همیشه در فرهنگ ما ارزش بخشش و بخشایش، هدایت کردن، راهنمایی کردن کسی که گاه از بی احتیاطی، گاه نادانسته دست به جنایت میزند، یعنی برای این نفران همچنین برای شخصانی که دارای معیوبیت هستند و سن و سالشان با یک مرحله معین حیات رسیده است، برای آنها البته به من بعد قبول این قانون یک در حقیقت نقش مهم به حیات من بعده آنها می‌بازد. رسالت دیگری این قانون پس از به تصویب رسیدن این است که برای اصلاح همون نفرانی که دست به جنایت زدند و محکوم شدند آنها رو برای به من بعد به اصلاح کردن بیشتر وادار میکند. هدف از محکوم کردن البته اصلاح کردن، تربیت کردن اون نفرانی هست که دست به جنایت زدند. در حقیقت عفو هم یکی از در برابر هم هدایتگری هم یک رسالت اصلاح گرایانه هم دارد که آنها بعد از آن که البته میفهمند که عفو کرده شدند، بخشیده شدند، حتما تلاش بر آن میکنند که یعنی به من بعد به دیگران هم یک نمونه عبرت شوند و در جامعه تلاش میکنند که به طور ارزنده سهم گذارند و برای حیات من بعده خود، برای حیات آسایشته جامعه تلاش ورزند. با تشبث اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت محترم کشور لایحه نوبتی قانون جمهوری تاجیکستان درباره عفو و مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان بخشیده به 25 سالگی قبول کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان پیشنهاد گردید. موافق معلومات‌های پیشکی قانون مذکور نسبت به شخصانی که از جانب سودهای جمهوری تاجیکستان به جزاهای گوناگون محکوم کرده شدند یا شخصانی که پرونده‌های آنها در مرحله‌های گوناگون تفتیشاتی قرار دارند تطبیق کرده می‌شوند. قانون مذکور یکی از تشبث‌های انسان‌پرورانه و جوانمردانه پیشوای ملت است. در مجموع گفتن ممکن است که قانون مذکور پیش از همه تطبیق پرینسیپ انسان دوستانه، سیاست حقوقی جنایتی جمهوری تاجیکستان در عمل تطبیق شویش را نشان می‌دهد و برای شخصانی که جنایت‌های کاتگوری گوناگون صادر کردند و برای اصلاح شوی آنها
қадами бисёр ҷиддӣ ба шумор меравад. тариқи телевизион мо дидем шунидем албатта лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аф ба зиёда аз 20 000 нафар гумонбаршудагон айбдоршавандагон баъдан судшавандаҳо ва маҳкумшудагон татбиқ мегардад. иқдоми инсондӯстонаи президенти мамлакат пешвои муаззами миллат эмомалӣ раҳмон аст. ин бори дигар ба он нафароне ки дар зиндагӣ дар муносибатҳои ҷамъиятӣ ба хатогиҳо роҳ доданд имконият медиҳанд ки ислоҳ шаванд. лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аф ки аз ҷониби президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба парлумони кишвар пешниҳод гаштааст, ин яке аз чунин иқдомот ташаббусҳое мебошад ки дар минтақа алал хусус дар байни ҷамоҳири пасошӯравӣ пешқадам аст ҷумҳурии тоҷикистон ва зиёда аз 10 маротибае ки дар тӯли 28 соли истиқлолият қонунҳои аф дар ҷумҳурии тоҷикистон қабул гаштанд ва аз лиҳози шумора низ аз лиҳози фоизнокӣ низ он қадар маҳкумшудагону зиндониён ки ба озодӣ баромадаанд назир надорад. боиси хурсандиовар аз ҷониби ҳам шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳам мамлакатҳои хориҷӣ низ мешавад ки чун дар бандҳои алоҳидаи лоиҳаи қонун дар бораи аф пешниҳод шуда инчунин озодӣ ба шаҳрвандони хориҷӣ ки имрӯз дар маҳкамаҳои ҷумҳурии тоҷикистон ҷойгир карда шудаанд дода мешавад. дар ҷаласаи навбатии иҷлосаи шашуми маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати панҷум ки имрӯз таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагон Шукурҷон Зуҳуров баргузор гардид, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйирот ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор дода шуд. ҳамчунин дар иҷлосия созишнома оид ба ташаккул ва истифодаи гурӯҳҳои муштараки мутахассисони идораҳои сарҳадӣ барои вокуниши фаврӣ ба таҳдиди амнияти сарҳадӣ дар сарҳадоти берунаи давлатҳои иштирокчии иттиҳоди давлатҳои мустақил, созишнома оид ба пешниҳоди қарзи сармоягузорӣ аз маблағҳои фонди авроосиёӣ мутаъддилгардонӣ ва рушд барои маблағгузории лоиҳаи барқарорсозии нерӯи барқи обии норак марҳилаи 1 байни ҷумҳурии тоҷикистон ва бонки аврои рушд дар бораи қарордоди молиявӣ байни ҷумҳурии тоҷикистон ва бонки сармоягузории аврупо оид ба лоиҳаи аз навсозии нерӯҳои барқи обии қайроқум бо мақсади баланд бардоштани устуворӣ ба тағйирёбии иқлим, дар бораи мубодилаи мактубҳо оид ба асоснокунии техникӣ иқтисодӣ қисматҳои қитъаҳои калидии марҳилаи дуюми лоиҳаи сохтмони роҳи автомобилгарди Душанбе Кулма ва дигар масъалаҳои дар рӯзномаи иҷлосия ворид гардидаро мавриди баррасӣ қарор доданд. 15 октябр президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Рустами Эмомалӣ бо президенти Ассоатсиясияи футболи Ҷопон Козо Ташима мулоқот анҷом дод. Дар ҷараёни вохӯрӣ масъалаҳои ҳамкориҳои мутақобилан судманди Федератсияҳои футболи Тоҷикистону Ҷопон мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Президенти Ассоатсиясияи футболи Ҷопон Козо Ташима барои меҳмоннавозии ҳайати мунтахаби Ҷопон дар шаҳри Душанбе ба президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон изҳори сипосу миннатдорӣ баён намуд. Дар ҷараёни ин вохӯрӣ президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Рустами Эмомалӣ ва президенти Ассоатсиясияи футболи Ҷопон Козо Ташима ба ҳамдигар тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим намуданд. мунтахаби наврасони то 17-солаи тоҷик бори дуюм ба қатори дастаҳои абарқудрати футболи сайёра шомил шуд. шоми имрӯз футболбозони наврас барои иштирок дар қаҳрамонии ҷаҳон ба Бразилия сафар менамоянд. ба ин муносибат дар маҷмаи фарҳангии фароғатии Кохи Наврӯз маросими гусели тими наврасони мамлакат бо иштироки президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Рустами Эмомалӣ доир гардид. дар арафаи сафари дастаи мунтахаби наврасони то 17-солаи Тоҷикистон ба чемпионати ҷаҳон 2019 вохӯрии президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо ситоди мураббиён ва ҳайати мунтахаби кишвар дар Кохи Наврӯзи пойтахт сурат гирифт. пас аз гирифтани акси хотиравӣ бо ҳайати даста роҳбари Федератсияи футболи Тоҷикистон бо онҳо суҳбати кушоду озод анҷом дод. таи солҳои охир бо дастгирию ҳидоятҳои ҳамвораи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон футбол дар Тоҷикистон ба таври бесобиқа рушду ривоҷ ёфт, гуфт дар оғози суҳбат Рустами Эмомалӣ. сокинони сарбаланди кишвар аз насли навраси футболи меҳан умеди зиёд дошта ба онҳо эътимод доранд. қатъи назар аз рақиб шуморо мебояд бо боварӣ дар майдон тӯбронӣ карда баҳри баланд бардоштани эътибору нуфузи футболи тоҷик дар арсаи байналмилалӣ ва парафшонии парчами миллии кишварамон талош варзед, қайд кард дар идомаи суханронӣ роҳбари Федератсияи футболи Тоҷикистон.
дар навбати худ Зайниддин Раимов сармураббии мунтахаби наврастони то 17 солаи тоҷик аз номи ситоди мураббиён ва шогирдонаш ба президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон ҷиҳати муҳайё сохтани шароити арзандаи машқу тамрин ва иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ изҳори сипос намуда аз номи худ ва шогирдонаш ваъда дод ки онҳо дар ин маъракаи бузурги ҷаҳонӣ бо тамоми нерӯ ва иқтидори хеш баҳри бо сари баланд муаррифӣ кардани кишвар талош мекунанд. Сегодня у нас последний день перед вылетом, как всем известно, на чемпионат мира в Бразилию. Нашей команде сегодня как было приятно, что сам президент Федерации пришел нас проводить, президент Федерации футбола Рустам Эмомали, пришел проводить команду, пожелал очень многое, пообщался с каждым из ребят, каждый, ну, типа, как говорится, настроил на каждый матч. Это ребятам очень было приятно. И также мы свое тоже ему пообещали, что сколько нам удастся, столько мы отыграем, отдадим все силы, чтобы приехать с поднятой головой. дастаи мунтахаби наврастони то 17 солаи футболи тоҷик имшаб тавассути хатсайри ҳавоии душанбе Истанбул Сан Паулу ба кишвари Бразилия ки мизбони 18-умин чемпионати ҷаҳон байни наврасон мебошад сафар мекунанд. Дар шаҳри Сан Паулу шогирдони Зайниддин Раимов та як ҳафта ҷавомади таълимию тамринӣ гузаронида, сипас ба шаҳри Кариасика ки макони баргузории ҳамаи бозиҳои даври гурӯҳи тими мо бо ҳамтоёни худ аз Камерун, Испания ва Аргентина аст расипор мегарданд. қаҳрамонии ҷаҳон 26 октябр шурӯъ шуда то 17 ноябр дар шаҳрҳои Кариасика, Гояна ва Гамаи Бразилия идома меёбад. امروز در پروکراتورای گنرالی جمهوری تاجیکستان جلسه شورای هماهنگسازی فعالیت مقامات حفظ حقوق جمهوری تاجیکستان برگزار گردید که در آن رهبریت پروکراتورای گنرالی، وزارت کارهای داخلی، کمیته دولتی امنیت ملی، کمیته اندازی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان، اگنتی نظارت دولتی مالیوی و مبارزه با کروسیای جمهوری تاجیکستان، اگنتی نظارت مواد نشأه‌آور نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان و خدمات گمرک نزد حکومت جمهوری تاجیکستان اشتراک نمودند. در جلسه شورا رعایت اجرای طلبات کودکس اجرای جزای جنایتی جمهوری تاجیکستان و دیگر سندهای معیاری حقوقی در سمت جلب اشخاص با محروم ساختن از آزادی محکوم شده و مهنت در مؤسسه‌های اصلاحی سرریاست اجرای جزای جنایتی وزارت عدلیه جمهوری تاجیکستان وظیفت تفتیشات پیشکی و تحقیق با پرونده‌های جنایتی در دوره سال 2018 و نیم ساله اول سال 2019 مورد بررسی قرار داده شد. با قرار شورا در نزد مسئولین وزارت و اداره‌های نامبرده جهت تامین رعایت قطعی قانونگذاری هنگام تحقیق و تفتیش پرونده‌های جنایتی، اجرای طلبات کودکس اجرای جزای جنایتی جمهوری تاجیکستان، سر وقت پیشگیری و آشکار و برطرف نمودن قانون‌ویرانکنی‌ها در این سمت‌ها وظیفه‌های مشخص گذاشته شد. موضوع دیگر در دهه بهارستان جماعت دهات واشگیردی ناحیه فیض‌آباد مؤسسه ابتدایی تعلیمی رقم 56 که نه آنقدر شرایط خوبی تحصیل داشت با تشبث صاحبکاری محلی بخشیده به 30 سالگی استقلالیت دولتی پررد نوسازی کرده شد. گزارش بابوکالون امینزاده. баракати даврони соҳибистиқлолӣ аст ки тоҷикистон ро ба тараққӣ ниҳода дар соҳаҳои гуногун тадбирҳои ободониву созандагӣ ва таҳкими инфраструктур тақвият ёфт. имрӯзҳо дар ҳамаи шаҳру ноҳияи мамлакат омодагиҳо ба 30 солагии истиқлолияти давлатӣ ҷараён доранд ки дар пайи худ созандагӣ ва бунёдкориро ба мужда меоранд. дар ноҳияи файзобод низ тадбири мазкур вусъат дошта дар баробари маблағҳои буҷетӣ ҳамчунин бо ҷалби соҳибкорон, ашхоси саховатпеша ва аҳолӣ дар иншоотҳои таъйиноти гуногун корҳои сохтмонӣ бо маром идома доранд. бунёду навсозии иншооти таъйиноти иҷтимоию хизматрасонӣ дар самти беҳсозии инфраструктури деҳот мусоидати фаъол менамояд. дар деҳаи баҳористони ҷамоати деҳоти вашгирд муассисаи ибтидоие ки на он қадар шароити хуби таҳсил дошт ва хонандагони он баъди гузаштани марҳилаи ибтидоӣ маҷбур мешуданд 7 километр роҳро тай намуда ба деҳаи дигар мерафтанд. бо дастгири ашхоси саховатпеша ва соҳибкори маҳаллӣ муассисаи ибтидоӣ пурра аз нав сохта шуд. дар деҳаи мо то ба ин вақт муассисаи ибтидоӣ арзи вуҷуд дошт ва хонандагони мо баъд аз хатм намудани ин муассиса барои давом додани соли таҳсил мушкилиҳои зиёде мекашиданд, яъне роҳи зиёдеро тай намуда барои давом додани таҳсил ба яке аз деҳаҳое ки ба мо наздик буд ки ин ҳам қариб ки 7 километр роҳро ташкил медиҳад, ба он ҷо мерафтанд. тадбири мазкур бо ташаббуси мақомоти иҷроия ва ҷалби соҳибкорон дар доираи тадбирҳои бунёдкорӣ бахшида ба 30 солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон анҷом дода шуда, ин муассиса барои 80 нафар дар як баъз пешбинӣ шудааст. дар ин солҳои рушди деҳот ва сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ низ мо тасмим гирифтем ки
در دهه خود یک بینای مکتب زمانوی ساخته به استفاده دادیم، چون که فرزندان ما دیگر دهات به مکتب می‌رفتند و در 4 فصل سال که بسیار برای آنها مشکل بود. مؤسسه تحصیلات ابتدایی رقم 56 از 4 سیمخانه مجهز، اتاق کاری معلمان و یک سیمخانه انکشاف ذهنی کودکان عبارت است. مورد ذکر است که در نتیجه توجه خاصه حکومت مملکت به سایه معارف در همه شهر و نوع مملکت چنین اقدام‌های بنیادکاری انجام داده شده، مرحله به مرحله مشکلات نارسایی جای نشست حل خود را پیدا می‌کند. با نظر داشت آنکه روبرایت دولت حکومت جمهوری تاجیکستان به سایه معارف اولویت می‌دهند، این است که آموزگاران و اهل معارفچیان ناحیه تلاش به خرج می‌دهند تا به شاگردان دانش‌های زمانوی را با طرز و اصول‌های نو پیشنهاد نمایند تا نسل نورس و جوان در روحی و تندرستی و با معرفت تربیت یافته در آینده متخصصان خوبی ساحه‌های گوناگون اقتصادی ملی گردند. باباکان امیزاده، عبیدالله سیف‌علی، اخبار. در جماعت دهاتی مهرآباد ناحیه اشتی ولایت سوق با مقصد تامین اهالی با آب نوشابه شبکه آب تامین کننده بنیاد کرده شد. کشیدن خط آب نوشابه مشکل ساکنان را در 3 دهه که بیش از 8000 عائله به سر میبرند آسان نمود. گزارش رفضلی رحمان و الیاسی بابوجان. در مراسم افتتاح انشاءات معاصر آب نوشابه ساکنان دهه‌ها از این غمخواری حکومت جمهوری اظهار سپاس و خوشنودی نمودند، زیرا ساکنان سالهای دراز از دسترسی به آب تازه آشامیدنی مشکلات داشتند و تامین اهالی جماعت دهات مهرآباد با آب تازه تا تطبیق لایحه 13% را تشکیل میداد. تطبیق لایحه تامینات دهات با آب نوشابه و سانیتریه امکان داد که شبکه معاصر آبرسانی انفراساختار مهم اجتماعی دهات ساخته شود. کارهای ساختمانی، کشیدن خط آب نوشابه با قبورهای قطرشان گوناگون پلاستیکی و آب انبار ماه اوگوست سال 2018 آغاز و ماه سپتامبر سال روان انجام یافت. شبکه آبرسانی حلقه شکل بوده، قبورهای آبرسانی 75 کیلومتر را در بر میگیرد و در هر یکی 1281 عائله نقطه آبگیری ساخته شده است. منبع آب چاه عمودی و بنا به تحلیل آزمایشگاهی آب تازه آشامیدنی است. در مساحت قریب 1 هکتار آب انبار آب ساخته شده، دارای 2 حوض آب با گنجایش هر یک 500 مکعب متر آب، نقطه بی‌ضررگردانی آب، حجره تنظیمگری و پایگاه آبکشی و آزمایشگاه می باشد. این زمان به هر یک خانواده با واسطه آبچین کنک‌ها چومک‌ها گذاشته شده است که به واسطه مردم اهالی جماعت مهرآباد خیلی خرسند است. زیاده از 8000 نفر اهالی را در بر میگیرد. لایحه مذکور در مهلت نشان داده اجرا گردید با صفت‌های خیلی بلند و از همه مهمش صفت آب نوشابه خیلی بلند میباشد. انشاءات آبرسانی با روانه نمودن 4.2 میلیون سومانی 3 میلیون سومانی حصه دفتر شویتزاریا اوید به رشد و همکاری و 1.2 میلیون سومانی حصه اهالی بنیاد گردیده است. الحال توسط شبکه آبرسانی بیش از 8000 نفر عائله 3 دهه با آب تازه تامین گردیدند و این انفراساختار آب نوشابه برای 20 سال آینده با در نظر داشت افزایش اهالی پیش بینی گردیده است، زیرا اقتدار شبکه برای 11160 نفر اهالی است. شریکان رشد نمایندگی کاتبات بین الخلقی ذخیره‌های آب در تاجیکستان، دفتر شویتزاریا اوید به رشد و همکاری تطبیق لایحه‌ها را برای با آب تازه تامین نمودن دهات ولایت سوق ادامه می‌دهند و برای این 20 میلیون دلار آمریکایی پیش بینی گردیده است. در ناحیه وسطای ولایت سوق 2 مؤسسه تعلیمی تا مکتب نوسازی شده، همچنین 3 کودکستان خصوصی بنیاد کرده می شود. از دفتر ساختمانی مؤسسه‌های تا مکتبی سربنیاز سهراب گزارش می‌دهد. دوام سال جاری در حدود ناحیه مسجد ساختمان 5 مؤسسه تا مکتبی به نقشه گرفته شده است. فعلا در 2 انشاءاتی پیش بینی شده کارهای نوسازی آغاز با اقدام کارهای ساختمانی الکی شروع شده است. در مجموع در دوام 9 ماه سال روان با مبلغ زیاده از 2 میلیون 350 هزار سومانی مؤسسه‌های تعلیمی قلمرو ناحیه ساختمان و تعمیر کرده شده‌اند. از جمله در جماعت دهاتی آبردان ناحیه مؤسسه تعلیمی تا مکتبی رقم 11 کارهای نوسازی ادامه داشته، در شفت آن یک بینای علاوگی برای 30 نفر بنیاد می‌گردد. این باغچه سالیان زیاد فعالیت کرد، در حالت صدموی قرار داشت و ضرورت نوسازی آن به وجود آمده بود. اگرچه تا امروز در این مؤسسه تا مکتبی 90 کودک به تعلیم و تربیت فرا گرفته می‌شدند، پس از به استفاده دادن بینای علاوگی شماره آنها 120 نفر خواهد رسید. همزمان در دایره نقشه چهاربینی‌های سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی در جماعت دهات پلدورک ساختمان مؤسسه تا مکتبی خصوصی
оғоз гардидааст. Иншоот аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Ои Маҳмад Шарипов бунёд гардида, тибқи лоиҳа дар он ҳуҷраи бозии кӯдакон, ҳуҷраи хоб, утоқи ёрирасон, толори варзишӣ, ошхона ва дигар нуқтаҳои хизматрасонӣ ба нақша гирифта шудааст. Бо ифтитоҳи ин кӯдакистон шароит фароҳам мегардад, ки 80 нафар фарзандони деҳоти Палдорак ба таълиму тарбия фаро гирифта шаванд. Дар ҷамоати шаҳраки Бӯстон бошад соҳибкори маҳаллӣ Сафиямо Ҳасанова кӯдакистони то мактаби хусусии Офтобакро бунёд намуда истодааст. муассисаи мазкур калонтарин дар ноҳияи Масҷоҳ ба ҳисоб меравад, зеро иншооти мазкур аз дигар кӯдакистонҳои ноҳия аз ҷиҳати масоҳат ва инфрасохтор ба куллӣ тафовут дорад. ин соҳибкори ватандӯст азм гирифтааст, ки кӯдакистонро бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи меъёриву шаҳрсозӣ дар муҳлати пешбинишуда сохта мавриди истифода қарор диҳад. бехатари ҳаракат дар роҳ аз маърифати баланди ронандагон ва дигар иштирокчиёни ҳаракат вобаста аст. риояи қоидаҳои муқаррар гардида дар роҳ боиси коҳиши ҳолатҳои садаманокӣ мегардад. аксар садамаҳои нақлиётӣ дар Тоҷикистон аз ҷониби ҷавонон ва ноболиғон ба қайд гирифта мешавад, зеро ҷавонон дар бештари ҳолат қоидаҳои ҳаракат дар роҳ риоя намекунанд. гузориши Манучеҳри Сулаймон. боиси нигаронӣ ва ташвиши аҳли ҷомеа гардидааст, ки солҳои охир мутаассифона дар мамлакат садамаҳои нохуши нақлиёт зиёд шудааст. бо сабабҳои надонистани қоидаҳои бехатарии ҳаракат дар роҳ ва бетаваҷҷӯҳии ронандагону пиёдагардон дар ҳодисаҳои нохуши нақлиётӣ дар як лаҳза одамон ҷони худро аз даст медиҳанд. бештари садамаҳои нохуши нақлиётӣ аз надонистани қоидаи ҳаракат дар роҳ ё дониставу риоя накардани баъзе аз ронандагон боиси ҳодисаҳои нохуши роҳу нақлиёт мегардад. яке аз масъалаҳое ки ҳанӯз ҳам дар хиёбону кӯчаҳои пойтахт ташвишовар боқӣ мондааст, ин танбашавии воситаҳои нақлиёт мебошад. дар қатори дуюм ва сеюм таваққуф кардани нақлиёт манъ бошад ҳам, имрӯз баъзе аз ронандагон ин ҳамаро нодида гирифта, нақлиёти худро дар қатори дуюм ва сеюми роҳ дошта ба рафтуомади дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ монеа эҷод менамоянд, ки ин амал сабаби танбашавӣ дар роҳу нақлиёт мегардад. аз рӯи таҳлилҳо дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Душанбе танбашавӣ зиёд ба назар мерасад. бинобар ин ба хотири бартараф намудани камбудиҳо аз ҷониби кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобили вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинои мақсаднок гузаронида шуда истодааст. сабабу омилҳои танбашавӣ дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Душанбе ин аз тарафи ронандагон риоя накардани қоидаи ҳаракати роҳ, алахусус таваққуф намудан дар зери аломатҳои роҳ дар дуюм ва сеюм қатор, ки ин боиси танбашавӣ мегардад, дидаву дониста ба дигар иштирокчиёни ҳаракати роҳ хабар мерасонанд. зимни рондани воситаи нақлиёт дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Душанбе қоидаи ҳаракати роҳро ба пуррагӣ риоя намоянд. бо вуҷуди он ки пайваста аз ҷониби кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон санҷишҳои мақсаднок гузаронида шуда, нисбат ба ронандагоне ки худсарона қоидаи ҳаракат дар роҳро риоя намекунанд санади маъмурӣ тартиб дода мешавад, вале ҳанӯз ҳам ин мушкилот вуҷуд дорад. аксар садамаҳои нақлиётӣ дар Тоҷикистон аз ҳисоби ҷавонон ва ноболиғон ба қайд гирифта мешавад. ронандагоне ки бархилофи талаботи қоидаи ҳаракат дар роҳ амал намуда дар ҷойҳои номуайяншуда дар ҳудуди чораҳаҳо, гардишҳо, гузаргоҳҳо барои пиёдагардон ва дар қатори дуюми ҳаракат таваққуф намуда ба ҳаракати мунтазами воситаҳои нақлиёти ҷамъиятӣ монеа пеш меоранд. бартараф намудани ин камбудиҳо танҳо вазифаи кормандони ниҳодҳои дахлдор набуда, шаҳрвандони мамлакатро зарур аст бо дарки баланди масъулиятшиносӣ барои ҳифзи саломатии худ ва дигарон дар андеша бошанд. мақсад аз таҳияи гузориш бори дигар огоҳ намудани иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ ин аст, ки бо эҳтиёт бошанд, ба ҳаёти худ ва дигаронро зери хатар нагузоранд. Манучеҳри Сулаймон, Убайдуллои Сайвалӣ, Ахбор. тамошавии нақлиёт, рафтоӣ аз ҳад зиёди одамон, набудани тартибу низоми дуруст ва монеа эҷод кардан ба мусофирону кӯрафтодагон имрӯз ба мушкилоти асосии сокинони шаҳри Кӯлоб табдил ёфтааст. бале, чуни бесару сомонӣ қариб ҳамарӯза дар назди бозори Саховат ва терминали мусофиркашони Кӯлоб воқеъ дар хиёбони Исмоили Сомонӣ дида мешавад. оид ба ин масъала мо борҳо гузориш омода карда будем, аммо бенатиҷа, зеро баъд аз 2-3 рӯзи назорат боз аҳвол чун пештара боқӣ мемонад. гузориши Раҳматалӣ Назрӣ аз шаҳри Кӯлоб.
ба назар чунин мерасад ки ҳеҷ гуна низому тартиботе вуҷуд надорад. На ронанда дар куҷо гузоштани мошинашро медонаду на мусофир бо кадом роҳ рафтанашро. роҳҳои пиёдагарро нақлиёти мусофиркаш банд карда болои пулро савдогарони кӯчагӣ ишғол карда гирифтаанд ки рафту омади мусофиронро мушкил гардонидаанд. ду тарафи роҳи мошингузарро ба таваққуфгоҳ табдил доданд ки аксари онҳо аз худи савдогаронанд. бо мақсади ба тартиб даровардани шафати роҳҳо ва зиёд намудани таваққуфгоҳҳои машинҳои сабукрав аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб чораҳо андешида шуд. Чанд адад нуқтаҳои савдо аз назди маркази савдои Лола ба дохили бинои бисёрнишонаи Ғайрат кӯчонида шуданд ва ҷои онҳо ба таваққуфгоҳи мошинҳо табдил дода шуд ки айни ҳол як қисм мошинҳоро дар ин ҷо нигоҳ медоранд. вале ҳанӯз ин ҳама тадбирҳои андешидашуда басанда нест. мушкилоти асосӣ дар он аст ки аз шафати бозор шоҳроҳи байналмилалии Кӯлоб Бадахшон мегузарад. муназзам банд шудани ин роҳ кори ронандагонро мушкил гардонидааст. ҳамзамон барои кори муназзами нақлиёти ҷамъиятӣ низ монеа эҷод мекунад. чароғакони раҳнамо дар кӯчаҳои марказии шаҳри Кӯлоб ангушшуморанду бо вуҷуди камӣ гоҳе кор мекунанду гоҳе не ки бештар садамаҳои нақлиётӣ дар чорроҳаҳои чароғакдор ба вуҷуд меоянд. ин ҷо чорроҳаи назди бинои Баҳор аст ки аз чор тарафаш чароғакони муосир насб гардиданду ҳамаашон хомӯшанд. аз масъалаи муҳими дигар ин беназоратии нақлиётҳо аз ҷониби кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ ва танзими нақлиёт аст ки боиси танбашавии нақлиёт ва ҳар лаҳза сар задани ҳодисаҳои нохуш мегарданд. тавре ҳангоми наворбардорӣ мушоҳида кардем нақлиётҳои шахсӣ дар ҳар куҷое ки хоҳанд гаштан мегиранду дар хати дуюм ҳам меистанд ки дар бештар маврид сабаби танбашавии нақлиёт ва ё садамаҳо мегарданд. ин ҳолат аз назди ҳама бозору марказҳои савдо воқеъ дар хиёбони Исмоили Сомонӣ ва терминали мусофиркашонии Кӯлоб рӯи навор омадааст. дар назди чойхонаи Бадахшон аз як тараф савдогарон, аз ҷониби дигар нақлиётҳои мусофирбари ноҳияҳои Муъминободу Восеъ ба рафту халал эҷод мекунанд. аз ҷониби дигар нақлиёти худи мусофиркашоне ки ба самти Хоҷагии Назар ва дарвозаи Кӯлоб мусофир мекашанд. онҳоро кӣ назорат мебарад? бахусус як нафар ба истилоҳ чекчин. дигар ҳолати бенизомӣ дар назди терминали мусофиркашонии Кӯлоб аст. баъди сохтмонҳои хусусӣ ки чанд сол қабл аз ҷониби соҳибкорон сохта шудаанд, бинои терминал дар канор мондааст ва ронандагон барои ҷалби мусофирон ба шоҳроҳ мебароянд. оё мумкин аст ки дар чунин ҷой ки имкони рафтуҳои озод нест, боз терминалҳои мусофиркашониро ба роҳ монанд. ҳама машғули савдои кӯчагӣ, аробакашу пиёдагардон бо роҳи мошинрав рафтуо мекунанд. ронандагони мусофирбар ҳар куҷое хоҳанд меистанду одам савор мекунанд ё онҳоро мефароранд. дар ҷои гузаргоҳи пиёдагардон мошинҳои мусофирбар истода одам мегиранд ё роҳи гузаргоҳи пиёдагардонро зер карда монеи рафтуҳои пиёдагардон мешаванд. чунин бесарусомонӣ қариб ҳар рӯз дар назди ин бозорҳои марказҳои савдо ва терминали мусофиркашонии Кӯлоб дида мешавад. агарчи нозирони тартибот хеле зиёд ба чашм мерасанд, вале ягон гуна низоми тартибот мушоҳида намешавад. шояд низоми корро аз даст дода бошанду вазъ қонун қоидаҳои сахтареро тақозо дошта бошад. раҳматалӣ Назри Эраҷи Қурбоналӣ аз шаҳри Кӯлоб махсус барои барномаи ахбор. мавзӯи дигар, тоҷикистон макони рушдёбандаи сайёҳии байналмилалӣ таҳти чунин унвон имрӯз дар шаҳри Душанбе ҳамоиш баргузор гардид. дар ҳамоиш намояндагони Кумитаи рушди сайёҳӣ, вазарату идораҳои дахлдор, муассисаҳои олии таълимие ки дар риштаи сайёҳӣ мутахассис омода менамоянд, намояндагони Бонки ҷаҳонӣ, кошиносони байналмилалӣ, ширкатҳои сайёҳӣ ва намояндагони воситаҳои ахбори омма иштирок намуданд. мақсади асосии ҳамоиш ин ба таври зарурӣ ва мувофиқ ба меъёрҳои муосиру байналмилалии сайёҳӣ истифода намудани захираҳои сайёҳии ҷумҳурӣ, муҳайё кардани шароити мусоид барои сайёҳон, идомаи ислоҳоти соҳа ва баландбардоштани саҳми соҳаи сайёҳӣ дар рушди иқтисодию иҷтимоии кишвар арзёб гардид. ҳамчунон қайд карда шуд ки боиси ифтихори ҳар як фарди ватандӯст аст ки пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе ҳамчун пойтахти сайёҳӣ созмони ҳамкориҳои иқтисодӣ барои солҳои 2020-2021 интихоб гардид ки барои рушди сайёҳии шаҳр мусоидат менамояд. дар ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷумла дар вилояти Хатлон имконоти хуби сабзишу нашунамоии гиёҳҳои табобатии кӯҳӣ ва растаниҳои шифобахш мавҷуд аст. бо мақсади зиёд кардани масоати сабзиши чунин растаниҳои муфиди кӯҳӣ ки дар соҳаи дорусозӣ ба таври васеъ истифода карда мешавад, аҳли заҳмати хоҷагии Маҳмадшарифи ноҳияи Кӯшониён тасмим гирифтааст дар масоати 5000 гектар мавзеъҳои болокӯҳи ноҳия тухми растании ровро киш намоянд. гузориши Абдурозиқи Азиз аз ноҳияи Кӯшониён.
фазои ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати нашунамои садҳо намуд гулу гиёҳҳои шифобахши табиӣ муфид буда бархурдорӣ аз чунин расаниҳои муҳим барои соҳаи тиб имкони хуби пешгирӣ аз воридоти ҳар гуна дорувориҳо аз хориҷи кишвар мегардад. растании камол дар муҳити ватани мо махсусан дар болокӯҳҳои ноҳияи кушониён хеле хуб сарзиш меёбад ва шаҳрвандон аз шираи он ҳамчун маводи заруриву давобахш ашёи хоми тиб ҷамъоварӣ мекунанд. ин заминҳо дар шоҳрҳои кушониён данғара мансуб ба хоҷагии деҳқонии маҳмадшарифи ҷамоати шаҳраки бӯстонқалъа аст. дар баробари рушди соҳаи чорбодорӣ дар ин ҷо ҳамзамон кишти зироати лалмиро низ роҳандозӣ карда ҳосили фаровони ғалладона ба даст меорад ва ҳар мавсими тобистон аз ҳамин талу теппаҳои ҳамвору ноҳамвор миқдори зарурии захираи хӯроки чорво мекунанд. аз ҳама муҳимаш он аст ки дар ин манзараҳо гиёҳи камолро кишту парвариш мекунанд. аҳли заҳмати хоҷагӣ бо таъсиси як гурӯҳи калони коргарон акнун ҷамъоварии шираи камолро ба анҷом расонида боз барои мавсимҳои оянда тухми ин гиёҳро кишт мекунанд. дар кӯҳ пуштҳо аз растанӣ ров кишт намуда аз он ҳосил ба даст биёранд. ба тарзи дастшунон кардани ҳамин растанӣ ва зиёд кардани навъи ҳамин растанӣ дар ҳамин хоҷагӣ ва аз он ҳосил гирифтанд. ҳозир ҳамин ниёли ровро шунонда баъди 2 сол ки 3 сол баъди ин аз ин шираи камол ба даст меоранд ки мақсади хоҷагӣ шираи камолро пурра дар ҷумҳурии худ ба корхонаҳои коркарде ки ба ин шуғл шавқ доранд шаҳрнома баста дар даруни ҷумҳурӣ коркар карда ба истеъмолкунандагон пешниҳод намояд. камол гиёҳи нодир буда дар шароити нисбатан гарм парвариш меёбад. бинандагони гиромӣ, ин решаи растании ров аст. инро 3 сол пеш аҳли заҳмати хоҷагии деҳқонии бобои маҳмадшарифи ноҳияи кушониён дар ҳамин заминҳои хоҷагӣ кишт карда буданд. баъд аз 3 сол растании шираи камол ба ҳосил меояд. дар 1 сол ҷамъоварони шираи камол ба ҳамин тарз 30 маротиба аз як реша ҳосили шираи камол ба даст меоранд ки барои соҳаи тиб бисёр манфиатбахш дониста мешавад. гирифтани ҳосил аз растании камол нозукиҳои худро дорад. коргарон кӯшиш мекунанд ки нозукиҳои онро риоя кунанд то соли дигар ҳам растанӣ сабзиш ёбад. дар ҳамин замина тухмиҳои гиёҳи камолро ҷамъоварӣ карда дар чунин талу теппаҳо аз нав мешинонанд то дар 3-5 соли оянда теъдоди чунин расаниҳои шифоӣ афзоиш ёбад. мо кӯшиш мекунем ки кундаи ровро қоқ накарда нимашро мебурем, ними дигарашро мемонем ки барои оянда боз сабз шаваду боз дар ҳақиқат риоя накардани тартиби ҷамъоварии шираи камол ба афзоиши ин растанӣ таъсири манфӣ мерасонад. аз ҳамин хотир ба таври сунъӣ тухмиҳои онро васеъ менамоянд. дар ин ҷо кор низоми муайяни худро дорад. ҳар як коргар мавзеи хоси макони рӯидан ва чанд бор ғундоштани онро медонад. бо ин тарз онҳо ба решаи растанӣ ҳеҷ озорӣ намерасонанд ва сол аз сол масоҳати чунин гиёҳҳои давоиро васеъ менамоянд. меҳргон аз умраи қадимтарин ҷашнони ягон маҳсуб ёфта дар даврони соҳиби истиқлолии кишвар ҷилои тоза гирифту ҳамасола дар ҳама гӯшаву канори кишвар бо риояи анъаноту хусусиятҳои хосаш дар сатҳи баланд ҷашн гирифта мешавад. меҳргонро ки ба фаъолияти кишоварзон бештар рабт дорад, хоҷагидорону кишоварзон ва сокини шаҳру навоҳии вилояти Хатлон бо баргузории чорабиниҳои гуногун ба таври шоиста истиқбол намуданд. гузориши ҳамкорони мо. меҳргон яке аз ҷашнҳои бузурги мардуми ориёи табор буда бо шарофати истиқлолият ва ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз нав эҳё гардид. ҳар сол дар моҳи октябр ин ҷашни бузурги ниёгон бо иштироки доираи васеи кишоварзон аз тамоми гӯшаи канори хатлонзамин бо тантана ҷашн гирифта мешавад. дар маркази вилояти Хатлон шаҳри бохтар ҷашни меҳргон фестивалҳои намоиши маҳсулот ва техникаҳои кишоварзӣ, таомҳои миллӣ ва озмуни нон шудан шоистаи ҳар хон шудан дар сатҳи баланд ташкил гардид. нахуст аз назди минбар бо дастовардҳои худ ва техникаҳои пуриқтидор мутахассисони раёсати беҳдошти замин ва обёрии вилоят гузаштанд. нақши мутахассисони раёсати зикргарида ва идораҳои зертобаи он дар таъмини хоҷагиҳои кишоварзӣ бо об баланд бардоштани боздеҳи замин ба ғоят калон аст. соли равон дар риштаи пахтакорӣ низ кишоварзони вилоят ба дастовардҳои назаррас ноил шуда истоданд. то 12 октябр пахтакорони вилоят 211,021 тонна пахта ҷамъоварӣ карданд. шаҳру ноҳия
ноҳияҳои бохтар, левакан ва шаҳритӯз бо истифода аз тухмиҳои ватанӣ ва хориҷӣ дурнамои истеҳсоли пахтару барзиёд таъмин карданд. Истеҳсоли ғалладонагиҳо бошад ба 444104 тонна расонида шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 41345 тонна зиёд мебошад. кишоварзони вилоят дар амалигардии яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми назар аст доранд. онҳо бозорҳои истеъмолиро бо меваю сабзавот, маҳсулоти ширию гӯшти, моҳӣ пайваста таъмин менамоянд. алҳол дар хоҷагиҳои моҳипарварӣ беш аз 69 000 моҳӣ парвариш меёбад. ҳамчунин бо маҳсулоти полезӣ, тарбузу харбуза ва каду низ бозорҳои истеъмолии мамлакатро бештар кишоварзони вилояти хатлон таъмин менамоянд. дар таъмини бозорҳои истеъмолӣ бо меваҳои ситрусӣ низ кишоварзони вилоят саҳми назар аст доранд. тибқи маълумоти оморӣ ба хориҷи кишвар 89 547 тонна маҳсулоти кишоварзӣ содирот гардидааст. дурнамои содирот 108% таъмин шудааст ки аз ин 67 214 тоннаашро пиёз ташкил медиҳад. рушди соҳаи кишоварзиро наметавон бе техникаҳои пуриқтидори филиали корхонаи воҳиди давлатии тоҷик агролизинг дар вилояти хатлон ва марказҳои хизматрасонии техникии он дар шаҳру ноҳияҳои вилоят тасаввур кард. ба 1200 хоҷагиҳои деҳқонӣ зиёда аз 1000 адад техника ва мошиналоти кишоварзӣ ба тариқи иҷораи молиявӣ дода шудааст. масъулини вилояти хатлон ва меҳмонон баъди боздид аз гузариши намоиши идонаи кишоварзӣ аз намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ, меваю сабзавоти шаҳру ноҳияҳои минтақаи бохтари вилояти хатлон дидан намуданд. дар ин намоишгоҳ деҳқонони асили шаҳрҳои бохтару левакан, ноҳияҳои вахшу кушониён, ҷалолиддини балхию абдураҳмони ҷомӣ, хуросону ёвон, ҷайҳуну панҷ, шаҳритӯзу носири хусрав ва дӯстию қубодиён маҳсули дастранҷи худро пешниҳоди сокинони маркази вилоят гардониданд. баъди боздид аз намоишгоҳи идонаи кишоварзон, меҳмонон аз фестивали таомҳои миллӣ озмуни нон шудам шоисаи ҳар хон шудам дидан карда ба ҳунари волои занони кадбоно, ҳунармандони чирадаст баҳои арзанда доданд. воқеан занону бонувони тоҷик ҳунарманди асиланд. онҳо бо пешниҳоди нону кулчаҳо, шириниҳо, таомҳои миллӣ бори дигар собит сохтанд ки зани тоҷик аз қадим бо таомҳои лазизу кулчақандҳо, нону чапотию кулчаҳои ширмол ва дигар хӯришҳо номдор буду имрӯз ин анъанаро низ идома мебахшанд. дар қисмати хотимавии чорабинӣ беш аз 40 нафар мутахассисон, деҳқонон бо ифтихорнома, сипоснома ва тӯҳфаҳои пулию молии мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии вилояти хатлон қадршиносӣ шуданд. худойдоди раҷаб, искандари саид, вилояти хатлон, ахбор. бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи иттилоъоти ахбор хотима меёбад. тансияту хонобод бошед.